аз нишасти матбуоти раёсати корҳои дохилии хатлон ва эълони тарошидани 13,000 иши мардону баркандани қариб 7,000 сатри занон, ин хабар дар ҷаҳон паҳн шудаву расонаҳои ҷаҳонӣ аз он мегӯянд. Сомонаи шабакаи телевизионии «Дошт» бо унвони 13 сбрит хабарот исор ва нихиҷабы мақолаи нашр кардааст, ки Риштарошии дар Тоҷикистонро новые способи борьбы с радикалным исламом, усулҳои нави мубориза бо исломи радикалӣ номидааст. ин нашрия менависад: замоне ки дар Аврупо ришмуд шудааст ва аз хурд то бузург ба ришмонӣ оғоз карданд, дар Тоҷикистон бо баҳонаи мубориза бо ифротгароӣ ба тарошидани риш машғуланд. Шабакаи машҳури телевизионии France 24 зери унвони Reporters Tajikistan Open Season on Bearded Men Тоҷикистон оғози мавсими шикори мардони ришдор гузориш омода кардааст, ки қарор аст рӯзи шанбе пахш шавад. Инчунин чанд расонаи русӣ ва аврупоӣ ва арабӣ аз ин маърака хабар ва гузориш пахш карданд. Қаблан мақомоти Кумитаи амният ва вазорати корҳои дохилӣ бо сабти видеои алоқаҳои маҳрамонаи чанд рӯҳонӣ ва пахши он дар шабакаҳои иҷтимоиву телевизионҳои давлатии Тоҷикистонро дар ҷаҳон машҳур карда буданд. Он наворҳои сабткардаи Кумитаи амният то ҳанӯз дар шабакаҳои ҷаҳонӣ мечарханд ва сомонаҳои ҷаҳонӣ аз он хабару гузориш омода мекунанд. Ҳамагӣ 2 рӯз қабл як сомонаи форсизабон яке аз он видеоҳоро нашр карда муллоҳои тоҷикро охундҳои фосиқ номида буд. Дар ҳоле ки хабари Риштарошии милисаҳи тоҷик бо сурат нашр мешавад, мақомоти Кумитаи дин аз бастани садҳо масҷид гузориш медиҳанд, ки шояд ин гузоришҳо ҳам ба зудӣ ба расонаҳои ҷаҳонӣ роҳ ёбанд.